Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз берун хела офтобак, лекин шамоли хунук ҳаста берун. Саҳари кӯдакои ман гусел кардам, ҳама садикда, вақтум бошад уборка кардем машғул. Ман инҷода пилисоз карда шудам, ҳама ҷоя тоза кардам. Ва чихеле ки мебинед, ман михел филтраша хали мачалка ҳай. Филтраша мешум тоза мекунам, хел офтоб мекунам, полностью қоқ шавад, баъд бо пилисоз мекунам. Ҳамин ваяш кати гӯем дурӯз имрӯз пагоҳи дигар уже баъд истифода бурда мешавад. Дастои мана бинед дина дек сафед карданда сиёҳ шудиян. Ана михел ҳама ҷоя пилисоз кардам, тоза кардам. Авқот ошхонада тайёр шудестай. Салмон говорада ҳозир фақат ами полои мешум, тамом ҳамон хонаи тоза мекунам, раковинаша. Тамом дӯстони азиз, мана салати мо. Ман дина якта банкаи бодарин кушодам ва бодаринго беҳад бамаза ва хостам даруни ҳамин вайда андозам шуд. Асал тили капусто дакати капусто андозам, барои он ки капусто хеле тезак шудагӣ ҳастанд. Манан дӯстони азиз қабатошда тезак андохтагӣ будам. Намедонам вале ба фикрам тайёр шудагӣ нестай, лекин обаш беҳад бамаза шудагӣ ҳастай. Ва ёра бодрингоям андохтам ки то ки ваям хел бамаза шавану тезак шаванд асос. Ва ман инҷода банкая обуш, ман ҳамақа об дорад тамом, дарунаш чихеле ки мебинед укроп, хрен, чеснок, ҳамқали чизо дорад. Мехом оби ина низда ҳамин андозам, барое ки обаш бамаза ҳай. Хрену ҳамқали чизо дорад, нағзай хушрӯ меистад, бамаза мешавад вай капустатон. Оз бо болошта тарелкаша мемонуму, болошта я банка мемонум ҳама вақт, то ки ҳама чиз ҳамқали даруни обашда истанд. Беҳад бамаза шудагӣ ҳастанд ки намехел дӯстони азиз. Бо ин то баҳора ман боварӣ дорам ки капустаҳо мебурдагистанд, барои он ки салат намехӯрем мо. Ҳамин ош пошам хеле чизо кунем, не ки мерад, нағз хушрӯ мерад. Вай кӯдакон низ ҳатто мехӯранд. Ай ҳамин вай капуста ана мехӯрем. дӯстони азиз, салмон 10 така меояд. Салмона бинам инҷо гап задестай. Инҷо дуюм партия стирка ва инҷода шӯрбо тайёр. Инҷода ош ҳай камтар ҳозир кришкашагира мемеғалдам. Ва инҷода ош нагуфтам меғалтадам аҷи. Ва инҷода қурут, намхела қурутҳо дидаги аст. Ин қурути капчёный будай. Намхели Шавхарам овардан, кадом шиносшон додиян. Мухай капчёный ман хелеша якум бор дидистам. Ва инҷода бо чихеле ки мебинед олча овардан, компот мекунем. Олчаи замороженный. Ана мехел ҳозир обед мекунем. Инҷа икрая низ холӣ кунам, косада гарм кунам, баъд обед. Ба бо инҷода хеле булочкаҳо овардем. Свежи гуфта. Пончик гуфтам, пончик свежиш набуд, барои ҳамин хеле гуфтам. Дастархона равон партаму обед кунем. Салмони хулигана бинан инҷода дод задеста. Давен пеш салмон дашинен катиш гап занен охи Сиёвуш? Диди ва кати гап задестай. дӯстони азиз, боз яке аз тамошобинонтар бораи ҳамин дари духовка пурсида буданд ки чихел кушода мешавад. Гуфта буданд ё ки чӣ ман гирем? Ин ойнаша гирифта мешавад, ман гуфтагӣ будам. Мани ойнаша аймани пластмассакош тела метишона кушода мешавад. Ва полностью дараша гирифтан. Ман инҷода ман ино ҳастай, мана хеле оҳанакош ҳастай. Мана ҳамин оҳанакошро ис мекунен, кушода мешавад полностью дар. И оҳанои дарунаша низ гирифта мешавад, ман ин полкаошо гирифта мешавад, вай пушташам низ кушода мешавад. Не ки хай вай амбур памбур дар корай. Атёрка аниқтараш ҳама чизша гирифта шушта мешавад. Беҳад удобни нағз ҳастай. Ба фикрам ҳамаи ҳамин
духовкаҳо ҳаминҷоҳошон кушода мешавад, яъне дараш кушода мешавад, мани ойнаш кушода мешавад, ҳамаш гӯем кушода мешавад, то ки хушрӯ ба ҳазур шӯй шавад. Ана михел дӯстони азиз беҳаз духовкаи нағз бромад чашм нарсад, хушрӯ нағз ҳама чиза мепазад. рақсои девонагӣ сиёвуша бинад. дӯстони азиз, дина як комментарияда яке аз тамошобинон пурсиданд ки сёмка кардестам ма гап задестам бо чӣ комментария наистагӣ буданд ки апай Нилуфар шумо пароли телефони шавҳартона медонед ё ки не гуфта наистад. Чихел гӯям, на танҳо паролашона медонам, балки пароли телефони шавҳарам ва айман ҳарду мо як хел ҳастай ва хел модар хел нест ки хона телефони мо ҳардушам хел месад, аймана шавҳарам мегиранд, истифода мебаранд ё ки ман ай шавҳарам ҳам хел гӯем хонада бошем. Агар масалан мешавад ки заряд надорад ай шавҳарам, аймана истифода мебаранд ё ки айман заряд надорад, ман ай шавҳарам истифода мебарам. Ҳамин хел ҳолатҳо мешавад ва инстаграми шавҳарам, ютубашон, ҳама чизашон дар телефони ман ҳастай, ани ман низ дар шавҳарам ҳастаям хел гӯем ва модар хеле нестае ки телефон кобем. Мо боварӣ дорем, барои ҳамин ман хел телефони шавҳарам умуман намекобам, чӣ кор мекунанд, чӣ менависанд ё ки чӣ дорад телефонашон вообще. Шавҳарам ҳамин хел телефони мана масалан намекобанд, медонанд ки масалан барое ки ани ман ҳама чизам дар ҳамин телефони шавҳарам низ ҳастай. Барои ҳамин шарт нест кофтанаш ҳамин телефони худшон метавонанд дар омада бинанд масалан ман инстаграмма ё ки ютубума умуман гирем. Ман намехел. Дӯстони азиз, шумо нависед комментарияда ки шумо медонед пароли шавҳартона ё ки не. Ман намефаҳмам барои чӣ масалан зану шавҳар телефоношон паролиошона масалан якдигари намедонад. Агар ки баҷо кунанд масалан ягон пароли телефонашон масалан шумо надонед, агар значит ягон чи ҳаст ки масалан ай шумо баҷо мекунанд ё ки масалан намехоҳанд ки ягон масалан шиносашон кати апавдо дар кати ё ки ҷураҳо кати гап заданашон масалан шумо хонед наистадашона мумкин намехел бошад. Намехел нависед, ман фикрҳои шумо интизор ҳастам. Дӯстони азиз, инҷода ҳама чизора май кардестам, ҷога партофтестам, простин ҳамин чӣ мегӯянд ҷогапартои ҳам хел манда маъқул нест. ҷога мепарти, курпача мепарти, курпа мепарти, простина ҳамаша рост мекунӣ, ҳар рӯз бо ҳамаша саҳри ҳамаша ҷамъ мекунӣ, беҳад душвор ҳастай. диван бошад беҳад нағз ки масалан як бор простина ҳамаша хушрӯ мекунӣ, саҳри ҳамаша рост мекунӣ, тамом. насиб иншоаллоҳ моям диван мехарид дагистем. ҳозир зимистон да мо ҳичи нагирифтем, барои он ки зимистон ҳастай, барои ки хона вай чӣ мегӯянд як хонае гарм мекунем, якта плита дорем, тамом. ва ҳам салмон майдачоҳай мегӯем. Барои ҳамин хотир ҳозирашта фикр надорем, умуман ҳоли ягон мебел намехоҳем гирифтан. гуфтестем зимистон бурад, агар баъд оҳиста оҳиста масалан ҳаво гарм шавад ба ҳазур масалан кӯдако алоҳида хонаи худшон да ва мо хонаи худмода баъд мекунем иншоаллоҳ. Ягон рӯзаш мешудагист ки ҳама хона 100% ҳама чизаш ҳастай, лекин ҳеҷ вақт ҳам хел намешавад ки масалан хона 100% ҳама чӣ дорад, ту ягон чӣ дар кор несте. ҳамин чизое мехост дагита мехарӣ, бо ҳам сол то сол бо чизи наваша мехоҳӣ, дигараша мехоҳӣ, бо ягон чизи дига мехоҳӣ, ҳам хел мешавад. Дӯстони азиз, барои ҳамин оҳиста оҳиста ҳамаш мешавад. ҳозир чӣ хеле гуфтам, мо ҳоли ҳеҷ намехоҳем, плано насиб иншоаллоҳ баҳорда баъд оста оста бо мебелҳои нав мехарем. ба мазза ҳаст ё ман якта хурмо гирифтум, якта себ барои кӯдако гирифтуму хурмоя барои худам гирифтум. Сиёвуш кашида гирифт хурмоя. ин хонада фақат ману Сиёвуш хурмохӯракем. ва инҷода чӣ хеле ки мебинем себ пӯст кардум кӯдакода. Нилуфар вообще себ хӯрака. Фақат себ Нилуфарда бошад. Вай пешай хоб ҳар вай шаб гӯем бегоҳи рӯз меша баъди хӯрок ё ки пешай хоб себ пӯст карда метимшона. Беҳад нағз ҳастай. Себ ҳам
дандонои одама нағз мекунонад. Вақте масалан пешаи хоб хай кӯдаку ягон вақт дандоношуна мешӯн, ягон вақти дига бисёр вақт намешӯянд дандоношуна. баъд сепӯс карда метиҳам шуна нағзае барои дандон, барои тозагии дандона нигоҳ доштан. тоза ҳаям барои тозагии дандона нигоҳ доштан ҳамин се беҳад хуб ҳастае. пеш ай хоб хӯрдан ҳам барои желудка нағзай себ хӯрдан пешаи хоб, ҳам вай барои дандон. Дандон тоза шуд. На, молодец. ҳама ҷош чиркин. рафтем ака ҳама ҷои даст рӯҳоя шӯем тоза кунем бахоравем. дӯстони азиз, ҳамин каси влога ба охир расонем. майли. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен, комментарияда фикротонро нависен. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунен. охир вақто вообще просмотр паст ай ҳама пасташ 3000 буд, ҳозир 2000 да гузаштагӣ аст. вақте мебинам ки ҳамихел просмотр кам ҳастай, одам ғамгин мешавад. чихел гум ҳаваси видео кардан он қадар гӯем намешавад, не ки ман бо ҳаракат мекунам ки видеоҳои нағзу хубтар шавад, влогҳо нағз шавад, интереснитар шавад. барои ҳамин хотир ман ҳаракат мекунам. шумо бошад дастгирӣ кунен, лайк монен бисёртар. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. хайр.